Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, имрӯз мо чанд ахборотҳои нав ҷамъоварӣ кардем ки айни ҳол ба шумо пешниҳод мекунем то охири навор бо диққат гӯш кунед. Ва ногуфта намона, касое ки мехоҳанд мара дастгирӣ кунанд, силкаи сарпарасти канали мо дар комментария закрепид кардагиай. Ҳамун силка бидурен, номеротона бизанед ва регистратсия кунед. ҳатман регистратсия кардани шумо барои мо як дастгирӣ бениҳоят хуб мешавад ва дар ҳолати регистратсия кардан ба шумо 30 сомон бонус мегзарад. Силка дар комментария закрепид кардагиай. Аввалин ахбороти мо оиди муҳоҷирони муқими ноҳияи Красноярски вилояти Москав дигар патентро аз Сахарова мегиранд. шаҳрвандони Тоҷикистон ки барои дарёфти иҷозатномаи фаъолияти меҳнатӣ, яъне ки патент дар вилояти Москави Русия ба ноҳияи Красноярск муроҷиат менамуданд, минбаъд бояд ба маркази бисёрсоҳавии муҳоҷирон, яъне ки Сахарова муроҷиат намоянд. Яъне ҳар як муҳоҷире ки аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия ворид мешавад ва барои патент муроҷиат мекард ба Красноярск, аз инҷа пас ҳар як муҳоҷирда боис меояд ки ба Красноярск неву ба Сахарова муроҷиат кунад ва патенти худша дастрас кунад. намояндагони вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия оид ба муҳоҷират ба шаҳрвандони Тоҷикистон муҳоҷирони меҳнатӣ иттилоъ доданд ки ин якумин муассисаи давлатии буҷавии шаҳри Москав, маркази бисёрҳисавии муҳоҷирати Сахарова, қабули ҳуҷҷатҳо барои гирифтани патент барои фаъолияти меҳнатии шаҳрвандони хориҷӣ ки дар ноҳияи Красноярски вилояти Москав кору зиндагӣ мекарданд, оғоз намудааст. Акнун шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки барои дарёфти иҷозатномаи фаъолияти меҳнатӣ, яъне ки патент дар вилояти Москави Русия ба ноҳияи Красноярск муроҷиат менамуданд, минбаъд бояд ба маркази бисёрсоҳавии муҳоҷирати Сахарова муроҷиат кунанд. чихеле ки мо дар аввали видео қайд кардем, ҳар як шаҳрванд барои дарёфт кардани патент бояд ки ба маркази муҳоҷирати Сахарова муроҷиат кунад. ахбороти дигар, дар шаҳри Душанбе маҳдудиятҳои нав, роҳбандӣ дар Душанбе кадом масир ва то кай баста мешаванд. шаҳрдори Душанбе аз масдуд шудани ҳаракати нақлиёт дар масири маркази пойтахт хабар медиҳад. яъне ки бо қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар шаҳри Душанбе роҳҳо баста мешаванд. Кай ва кадом роҳҳо? шурӯъ карда аз 23 октябр аз соати 9 то 10 ҳаракати ҳама гуна воситаҳои нақлиёт аз назди Наврӯзгоҳ тавассути кӯчаи Ҳофизи Шерозӣ то Гулгашти Каримов гардиши товус қатъ карда мешавад. омадааст дар эълони шаҳрдори шаҳри Душанбе. ва инчунин 24 ва 25 октябр мақомоти шаҳри Душанбе аз ронандагони ҳама гуна воситаҳои нақлиёт хоҳиш карданд ки аз кӯчаву хиёбонҳои ҳамшафати кӯчаи Шерозӣ истифода кунанд. ва ахбороти охирони мо оиди президенти Қирғизистон. Ҷаборов гуфт кай Қирғизистон марзҳоро бо Тоҷикистон боз мекунад. президенти Қирғизистон Содир Ҷаборов замони ифтитоҳи сарҳад бо Тоҷикистонро эълон кард. марз бо Тоҷикистон пас аз анҷоми раванди делимитатсияи ва қитъаҳои муайяншуда кушода мешавад, гуфт президенти Қирғизистон Содир Ҷаборов дар нишасти матбуотӣ. яъне ки хатти муайянкунии марз то айни ҳол байни Тоҷикистон ва Қирғизистон идома дорад ва пас аз буд шидани ҳамин ҷаласаҳо ва муайянкунии хатти марзӣ миёни Тоҷикистону Қирғизистон, президенти Қирғизистон гуфт ки сарҳади Қирғизистон ва Тоҷикистон аз сари нав ба мисли пештара боз карда мешавад. ва ҳамзамон ӯ хабар дод ки комиссияи ҳукуматӣ ба қарибӣ барои гуфтушунид ба Душанбе меравад. тибқи иттилооти мақомоти сарҳади миёни кишварҳо дар умум 972 километр мебошад. яъне ки сарҳади Қирғизистон бо Тоҷикистон дар умум 972 километра дар бар мегирад ва то айни ҳол бо розигии ҳарду давлатҳо ба баргузор кардани ҷаласаҳо 519 километри хатти марза муайян кардагианд. ва ногуфта намонад ки ҳафтаи гузашта дар Қирғизистон ҷаласае баргузор гардида буд доир ба аломатгузории хатти марзӣ.
ва рӯзҳои наздик дар шаҳри Душанбе боз як ҷаласаи дигар баргузор мегардад доир ба масъалаи муайянкунии хати марзӣ. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи худмона ҷамъбаст мекунем. Ва ягон савол агар ба миён омад, метавонед ки дар инстаграми ма дар экран ҳаст номуш бидуроин саволҳои худтонро равон кунед. Дар канали мо обуна шидана фаромӯш накунед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.